мақсади ба ҳизби коммунистӣ шомил шудани ман аз он буд, ки асосан ин ба сабаби пост доштани хотираи ду бобои коммунистам, ки ҳар ду бобои ман дар даврони шӯравӣ аъзои ҳизби коммунист буданд ва то давраи аз дунё рафташон мо аъзои ҳизби коммунист буданд. асосан ҳизби коммунист ин як ҳизбе ҳаст, ки ҳизби ба он ҳизбе ҳаст, ки асосан ҳақиқатгӯ, ҳақиқаткор мебошанд. ва ман бо ду сабаб, асосан сабаби асосии пост доштани хотири авроҳи бобоҳоям ва сабаби дуюмаш ҳизби ҳақиқатталабу ҳақиқатҷӯ буданаш. ба ин ду хотир ман мехоҳам, ки шомили ҳизби коммунист бошам, асосан ба ҳамин мақсад. ва бояд қайд кард, ки ҳизби коммунист, агар мо бояд ҳар як одам гузаштаро ёд биёрад. Таърих худ гувоҳ аст, ки аъзоёни ҳизби коммунист чӣ қадар дар даврони шӯравӣ ватани моро пеш бурданд, чӣ қадар заводу фабрикаҳо сохтанд, ки ҳоло ҳамаи онҳо кор мекунанд. ҳамаи инро бояд мо эҳтиром кунем ва ба хотири эҳтироми он корҳое, ки онҳо аз сари худ гузаронданду ба мо боқӣ монданд, бояд ки мо онҳоро пост